дуруд ба шумо тамошобинони азиз, мухлисони ҳамешагии барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Ин лаҳза барномаи дӯстдоштаи шумо раҳбара ҳаст, боз меҳмони хонадони шумо. Ва ёдрас мешавем ки дар барномаи пеш мо сафар доштем аз шаҳри Ваҳдат то ноҳияи Файзобод ва имрӯз ният дорем аз ноҳияи Файзобод то Роғун сафар намоем. Ва дар роҳ моро чӣ интизор аст ва ман ҳамчун сайёҳ имрӯз барои шумо аз иншооти сари роҳӣ ва шароити хизматрасонӣ барои сайёҳон ки дар қади роҳ муҳайё шудааст наворҳои ҷолибро пешкаш менамоям. Фақат моро то охири барнома ҳамроҳӣ намоед. боз ҳам дафтари хотироти худро кушода сафҳаи нави сафари навбатиамонро ба он илова намудем ки он мавзеъҳои ҷолиби сари роҳӣ аз Файзобод то Роғунро дар бар мегирад. тоҷикистонро ҷаҳонгардон махсусан барои табиати зебою кӯҳҳои сарбафалак кашида дӯст медоранд ва сайри ин макон менамоянд. маҳз чунин табиати афсунгар ҳангоми сафар ба шаҳри Роғун мо эҳсос намудем ва лаҳзаи худамонро дар оғӯши табиат ҳис кардем ки ин эҳсос фаромӯшнашаванда буд. тоҷикистон худаш афсунгару нотакрор аст ва диққати маро аз дохили нақлиёт маҳз ана ҳамин мавзеъ ба худ ҷалб намуд. бубинед чӣ қадар зебо ҳаст, гарчанде ки дар шаҳри Душанбе ва минтақаҳои гирду атрофи он барф ба назар намерасад, аммо дар ин ҷо ҳанӯз барф мушоҳида мегардад ва он ба табиат ҳусни дигарро зам намудааст ва чӣ қадар зиёд дарахтони мевадиҳанда дар ин макон шинонида шудаанд ва маълум аст ки ин мавзеъ аз ҷиҳати парвариши меваҷот хеле бой мебошад. лозим ба ёдоварист ки роҳи автомобилгард аз маркази ноҳияи Файзобод то маркази шаҳри Роғун зиёда аз 50 километр роҳро ташкил медиҳад. тамошобинони азиз, мо аллакай чанд деҳоти ноҳияи Файзободро гузаштем ва ниҳоят расидем ба дарвозаи шаҳри Роғун. Роғунро минтақаи сайёҳӣ меноманд ва он беҳуда нест, зеро ин мавзеъ зиёда аз 30 иншоот макони ҷолиби сайёҳӣ дорад ва аз ҳама муҳим дар ин ҷо иншооти азими аср, яъне нерӯгоҳи барқи обии Роғун бунёд гардидааст ва дар сари роҳ барои сайёҳон чӣ гуна иншоот омода шудааст ва чӣ гуна хизматрасонӣ аст, албатта шумо баъди рафтан ба маркази шаҳри Роғун воқиф хоҳед гардид. ҳамроҳи ман. Роғун шаҳрест дар Тоҷикистон. шаҳри Роғун дар қисмати шарқии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳили дарёи Вахш ҷойгир аст. масоҳати умумии шаҳр 661 километр мураббаъро ташкил дода 0.5% ҳудуди умумии ҷумҳуриро ишғол менамояд. ба ҳайати шаҳр 3 ҷамоат шомиланд: шаҳраки оби гарм, деҳоти қадиоб, деҳоти Сичароғ. нахуст мо вориди деҳаи қалъаи нави ҷамоати деҳоти қадиоб ворид шуда диққати моро кӯпрукҳои сари роҳӣ ба худ ҷалб намуд ки барои сокинони ин деҳот баҳри рафту омад хизмат менамоянд.
бинандагони азиз, аллакай мо вориди нахустин ҷамоати деҳоти Роғун қадди об ворид шудаем ва диққати моро ҳамин деҳа ба худ ҷалб намуд ки сари роҳ ҷойгир аст ва бубинед чӣ қадар зебо аст ин муҳит. дар ин ҷо кӯпруки хеле ҳам зебо сари роҳ бунёд шудааст ки як мавзеъро ба мавзеи дигар мепайвандад ва албатта табиат хело зебо аст, моро мафтун намудааст. ҳамзамон бо ворид шудан ба ин ҷамоат сари роҳ ошхона ва марказҳои хизматрасонӣ низ зиёд ба назар расиданд, аммо диққати моро чизи дигар ба худ ҷалб намуд ки он чашмаи ин деҳот мебошад. тамошобинони азиз, диққати маро ин мавзеъ ба худ ҷалб намуд. дар ин ҷо як чашмаи хеле ҷолиб ҳаст. мехостам аз ин чашма бинӯшам. чашма хело ҳам хунук аст ва ёдрас мешавем ки ин чашма дар деҳаи қалъаи нав ҷойгир аст ва бубинед чӣ қадар зебо ҳам гирду атрофи чашма оро дода шудааст аз сангҳо. ба фикрам барои сайёҳон ин мавзеъ хеле писанд мебиёяд. چشمه را که تحریک شه هیچ کس نمیدونه کی بود کی شید. همینجا اشخونه ها نبودستن. بعد اینجا سعید شیبری گفتنی اینجا شیبر یک از زندگی میکرده خیلی گوه مول بسیار داشته است. همین چشمه را دیگه همینجا خونه داشته زندگی کردگی همینجا ده. بعد همین خیلی چشمه همین سعید شیبری نامش کردن اینجا چشمه سعید شیبری میگن. بعد دوره همون دیو با کم کم همینجا را ساز کرده شکست با یا استو اسرار سال 1984 از سمرقند بود. بعد همینجا یک دو سه ماه همین کندکاری کرد، سنگ کیلو را شکست، همین خیلی میده کرد، همین خیلی گلکاری کرد همین چشمه را کرد. استو اسرار نامش سال 84 بلاد نشدگی است. سال 84 بعد آدما همین خیلی صورت قشقوری سوسو کردگی و بعضی آدما میگن چشمه قشقوری قلعه نو. چشمه قشقوری قلعه نو یا او بخوریم او میگیرن میرون. همین خیلی تاریخ داره. سیاحان میان او میگیرن با خیلی گیرون دارن چی دارن به ضرر میکنن. بعد میگیرن با صورت میگیرن همین خیلی تماشا میکنن. این چشمه بلندی ده بود، رفت پایون بود، بلند شروع بود. خیلی نوای چویی داشت ترشتگی آدمو موندگی بدن همینجا ده. او میخوردن رفت پایون ده بود، میستادن او میگیرن او میخوردن. خیلی حال سیاحا بسیار به این کار توجه میکنن، میبینن اینجا چی گفته چی کاره. همین خیلی تماشا میکنن او میگیرن میرون. дар ин мавзеъ ҳамчунин бо ташаббуси сокинони деҳот фурӯши меваву сабзавот ва асали тоза сари роҳ гузошта шуда, аз рӯи гуфти сокинон бештари сайёҳону мусофирон аз ин маҳсулот харидорӣ менамоянд. از 2005
عید اصل کردن باغ دوستی شهر ده اونجا جناب عالی خودشون اومده بود مقصد اونجا بخوری کردیم گپ زدن که همین خیلی دستگیری می‌نیم شما را شما زنبور پروری هم میره بکنی مقصد 2005 همین خیلی خودش جناب عالی اومد قطعی زنبور پرور رو ملاقات کردم در باغ دوستی هم شهر خریداران هستن؟ خریداران هستن این خیلی مهمانانی که سری راه میگذارن؟ او و یا میگذارن ملاسفید خطی میستن همین شوی میدک تا میگیرن میرن اصوصا و هم خیلی تعجب میشن میگه همین خیلی اصل همین خیلی چی و میگیرن میرون همین جا کم مگزین کردیم با اصل میفتیم سوم نکم کم میفتیم лозим ба ёдоварист ки дар баробари ин ҳама деҳаи қалъаи нав боз мавзеъҳои дигари ҷолиби сайёҳӣ дорад ки аз қади роҳ камтар дуртар мебошанд аммо мақсади барномаи мо танҳо нишон додани мавзеъҳои сарироҳӣ ва иншооти хизматрасонии қади роҳ барои меҳмонону сайёҳон. дар ҳудуди ҷамоати диҳоти қади оби шаҳри Роғун як адад гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва 10 адад ошхонаҳо ва 3 адад ташнобҳои сарироҳӣ ки барои сайёҳон сохта ба истифода дода шудааст ва дар нақшаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Роғун ва инчунин гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва ошхонаву ва ташнобҳои сайёроҳӣ ба нақша гирифта шудааст. Ба шаҳри Роғун аз давлатҳои хориҷа, аз давлатҳои аз Аврупо, Америка, Австралия, аз давлатҳои ҳамсоя кишвар ба шаҳри Роғун ба ниргоҳи барқи оби Роғун дидан мекунанд. Мо кӯшиш менамоем ки хизматрасониро боз ҳам хубтару нағзтар ба роҳ монем. дар минтақа бештар дарахтони себ, тут, чормағз, анор, зардолу, нок ва ангур ба мушоҳида расида ҳамзамон дар миқёси шаҳри Роғун обҳои шифобахши табиӣ мавҷуданд ки дар заминаи онҳо аз соли 1947 осоишгоҳи оби гарм фаъолият дорад, аммо самти мо ба дигар тараф буд. айни ҳол мо қарор дорем дар яке аз мавзеъҳои ҷолиби шаҳри Роғун ки дар ин ҷо роҳ ба ду самт тақсим мешавад. Як тарафаш ба мавзеи оби гарм ки яке аз ҷойҳои зебои сайру сайёҳат мебошад ва тарафи дигараш ба маркази шаҳри Роғун мебарад ва бубинед ин ҷой боз фарқкунанда аст нисбати дигар ҷойҳо. махсусан диққати маро ана ҳамин мавзеъ ин кӯҳ ҷалб намудааст ки мехоҳам болои ана ҳамун мавзеъ як сурати хотирмон гирам. гарчанде баромадан ба ин мавзеъ он қадар душвор ҳам набошад, аммо дар ин ҷо зинапояҳои зиёд ба назар мерасад. аллакай мо зиёда аз 20 зинапояро тай намудем ва ба фикрам қариб расидем.
шаҳри Роғун бо имкониятҳои бузурги табиӣ ва фарҳангию таърихӣ барои рушди сайёҳӣ мусоид мебошад. Минтақаҳои Гашен, Юнахш ва марғзори ҷамоати деҳоти қадиоби шаҳри Роғун барои сайёҳӣ, табобатӣ, кӯҳнавардӣ ва сайёҳӣ хеле мусоид мебошанд. ҳангоми ҳаракат ба маркази Роғун маълум гардид ки рафту омади меҳмонон ва таваҷҷӯҳи сокинон ба ин минтақа зиёд буда, шояд яке аз сабабҳои асосии он сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун мебошад. гарчанде корҳои ободонию созандагӣ дар Роғун ба назар мерасид, дар баробари он мушкилии роҳи нақлиётӣ ва асфалтпӯш нашудани роҳ дар баъзе мавзеъҳо ба сафару истироҳати мо камтар халал мерасонд. мутаассифона роҳҳо ба сӯи Роғун он қадар таъмир набуданд ва ин боиси вайрон шудани автомобилмон гардид ки намедонам то таъмир шудани автомобил чӣ қадар вақт мегирад. мунтазир мешавед. баъди каме танаффус мо ҳаракатамонро ба маркази шаҳри Роғун идома додем. гарчанде то расидан ба маркази шаҳр ошхонаву меҳмонхонаҳои сарироҳӣ камтар ба назар мерасиданд, аммо дар марказ чунин иншоот бештар дида мешуд. маълум аст ки маркази шаҳри Роғун мисли дигар манотиқи ҷумҳурӣ арзандаи номи шаҳр буда, боғу истироҳатгоҳҳо ва маконҳои фарҳангию фароғатӣ метавонанд барои ҷаҳонгардон ҷолиб бошанд. албатта шаҳри Роғун дар давоми ду соли охир шумораи зиёди сайёҳони ҳам дохил ва ҳам хориҷиро қабул кардааст. дар заминаи иншоотҳои сарироҳии сайёҳӣ ки шаҳри Роғун ҳам низ дар шоҳроҳи байналмилалӣ албатта ба ҳудуди шаҳри Роғун мегузарад, чанд инфрасохтори сарироҳӣ ки ба монанди гӯшаҳои ҳунарҳои мардумӣ, мағозаҳо, нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, таъмири нақлиёт ва дигар инфрасохторе ки ба соҳаи сайёҳиву хизматрасонӣ тааллуқ дорад бунёд гардидааст. ҳамзамон дар заминаи нақша-чорабиниҳо дорем ки то дар солҳои оянда ҳам хатсайрҳои сайёҳӣ ва ҳам инфрасохтори сайёҳиро дар ҳам ҳудуди шаҳри Роғун ва ҳам иншоотҳои сарироҳиро такмил дода, бозам сатҳу сифати хизматрасонии сайёҳиро дар ҳудуди шаҳри Роғун такмил бидем ва ба шароитҳои стандартҳои ҳам дохил ва ҳам байналмилалӣ ҷавобгӯ ки шароитро муайян намоем. зиёда аз 35 адад ошхонаҳо ҳаст, тарабхонаҳо фаъолият мекунад, ташнобҳо низ дар иншоотҳои сарироҳӣ ба монанди ташноб дар ҳудуди шаҳри Роғун ва сарироҳӣ зиёда аз 10 адад ҳаст. нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ҳаст, нуқтаҳои марказҳои савдову хизматрасонӣ ҳаст ки ҳама албатта иншоотҳои сайёҳида дохил мешавад, ки беш аз 30 мавзеи дар ҳудуди шаҳри Роғун беш аз 30 мавзеи ҷолиб ва тамошобоби сайёҳӣ низ мавҷуд мебошад. бояд гуфт ки Роғун воқеан минтақаи беҳтарини сайёҳӣ буда, барои сайёҳати гардишгарон имконоти воқеӣ дорад. тамошобинони азиз, билохира мо расидем ба нуқтаи интихоб намудаи имрӯзаи барномаи раҳбара ва он ҳам бошад Роғун, яъне минтақаи асосии сайру сайёҳат, маркази Роғун
ва албатта имрӯз шумо аз он мавзеъҳое ки то расидан ба шаҳри Роғун барои сайёҳон дар сари роҳ муҳайё шудааст дидан намудед. Албатта мушкилиҳо ҳам буданд дар қади роҳҳо, вале ба ҳамаи ин нигоҳ накарда ман фикр дорам ин макон барои шумо писанд омад ва шумо ҳатман баъди тамошои барномаи раҳбараҳи имрӯза ташрифи шаҳри Роғун менамоед. Воқеан ин шаҳр хеле зебову диданӣ аст ва беҳтарин макони сайру саёҳат мебошад. Бо ҳамин мо бо шумо хайрухуш мекунем. Барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сиҳатманду хонобод бошед.